ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони Сомонаи Савдо ТВ. Дӯстон, боз дар ҳамин навори имзо мо фақат хонаҳо ва квартираҳо қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумодам замин боша, хона, мошин, квартира, техника боша, агар дар WhatsApp рӯй кунед, худохоҳ рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. имрӯз 8 августи соли 2024 1000 бол 121 сомонӣ. фирӯза навор астай. Хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Восе, ноҳияи Данғара, ноҳияи Ёвон, шаҳри Ваҳдат Ҳисор, аз Хуҷанд тарафҳои Гулистон, Қайруқум. хулас беҳтарин хонаҳо аз 110 000 сомонӣ сар мешавад. хонаҳои арзон баҳри шумо. фақат ба хотири пешрафти канали Савдо ТВ ҳамин наворда бачаҳко ҳама каса лайкотона бизанен. дар ҳамин канали Савдо ТВ подписатсия кунен, подписатсия дастгирӣ кунен, адуши навора то охир тамошо кунен. эълона сар мекунам бачаҳози. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортон равон кунен, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, дӯстон, касоне ки хоҳиши кор кардан дар компанияи Фаберлик дорен, ҳамин рақамҳои +9 908 апамонай шумода тарзи кора нишон метиҳад. дар хона шита фақат кор мекунед, маошҳои фасон, маошҳои зур. ина марамат кор барои мардҳо ва занҳо. касоне ки кор кардан ният дорен, и дополнительный кор мешавад дар ҳамин хонатон. баъди кор бори зиндагӣ мақсад лабои хеле ҳамин кора мақсад давом метиҳен. ина марамат занг бизанен. беҳтарин маошҳо, беҳтарин кор, муомилаи хуб. хулас ҳамин апамо шумода тарзи кор нишон метиҳад аз номи канали Савдо ТВ. занг занед бачаҳои азиз. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дар шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон, 180 000 сомонӣ. мана квартира. тамошо кунед бачаҳои азиз. дар 5 этаж як хонага 40 метри квадратӣ. бисмилло мегем, медорем. мақсад нигоҳ кунед бачаҳои азиз. рақама барои тамос +9 928 WhatsApp шунай занг мезанед нашоти ҳамин квартира. беҳтарин хона 180 000 сомонӣ. боз муомила дорам. Балниса наздик, Садиқшам наздик, дар пеш мега. хоб масҷид, мактаба, беморхона, дигаро ҳамаш дар пеши ҳамин квартира ҳастай бачаҳои азиз. квартира аслан дар 5 этаж як хонага 40 метри квадратни. маълумоти бештар рақамҳои 37 95. ина марамат касоне ки хоҳиши квартира харид дорен. хеле нархҳо умуман несте бача, умуман. просто хона коробка касе ки мегира ба хости дили худаш чикор мекуна, ремонт мекуна ва зиндагӣ карда мегарда. ин ҳамин состояни 180 000 боз муомилаи хубам дорад. дӯстон азиз, касоне ки харидор ҳастанд аз номи канали Савдо ТВ занг занед бачаҳои азиз. бо муомилаи хуб мекунанд. хулас арзонтон мекунанд. агар шумодам хона боша, замин, мошин, квартира чизе боша, агар дар ҳамин WhatsApp мо дар аввал дар охир мондагиай ҳамин хеле видеонавори фасон каро кунед, рекламаш мегӯяд, фурӯшта мегузорем. худоҳофиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон дорен, ҳуҷҷатотон тамом шудагиай, ба компанияи акаи Ҷамолиддин муроҷиат кунед. 8 сола стаҷи корӣ дорад акамон. дар ҳар ди WhatsApp аз номи канали Савдо ТВ занг зан масъала кунед бачаҳои азиз. мошинои хуби замонавӣ, комфортни бо шароитҳои беҳтарин шуморо аз ҷои ҷисм мегиранд. соқу саломат худохоҳад границаро мегзаронанд. ина занг занед. касоне ки ҳуҷҷатотон тамом шудагиай, акамон худохоҳ шуморо кӯмак мекунад. 24 соат акаи Ҷамолиддин дар хизмати шумо. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯзда қарор дорад. шаҳраки Немон Розиқ, 6 сотих, 2 дар хона, 380 000 сомонӣ. ана ҳамин ҳавлӣ дарахтони мевадиҳанда. маълумоти бештар дар WhatsApp 1803 занг занед.
хонаҳо 6x3, хонаи калонӣ 1 калидори 4x3, ҳамом 2x3. мақсад ҳамаш дар дарунушта. хонаҳо ремонти фасони хуби замонавӣ, обсвет без камбудӣ, кухнӣ 4x3 кухна, дегдонхона, ошхона, ҳезумхона, аловхонаву дигар ҳамаш тайёр кардагӣ. свет без проблема, обаш дар дохили ҳаму хона дар ҳавлӣ 24 соат обам дора бача азиз. касоне ки мехара, ман бовар дорам ҳамин хона баъдаи навори ман иншоалло савдо мешавад 380 000 сомонӣ. дорои кондисионер, холодильник, телевизор ҳамаро дора. дарои фасон задагӣ, ремонтҳои хуби замонавӣ, дарахтони мевадиҳанда, масоати калони 6 сутиха. хоб хулас боз муомила ҳам дора. касе ки мақсад мехара аз номи канали Саудо ТВ занг занед. фақат аз номи канали мо дӯстон муроҷиат кунед. худо хоҳад арзонтон мекунанд. лайкора ҳамин наворда ҳози бизанен. агар ба шарте ки хоҳен ҳамхели хонаҳо зиёд шаванд, ҳамихели наворҳои ҷолиб зиёд шава, ҳамихели хонаҳое ки мо арзон навор мекунем зиёд шава, яъне ки шумо фақат дастгирӣ кунед бача азиз. лайкора ҳатман бизанед. ина ҳамин ҳавлӣ фавран фурӯхта мешавад. ина масъалаи обш просто без камбудӣ. ин тараф барак ҳама ошхона, анҷомхона, кухнӣ, баня, ҳезумхона, аловхона ҳамаш тайёракай. ҳамин медорен зиндагӣ мекунен. бачакҳои ваҳдат ҳаминҷа ҳастен. ҳаминҷа бачаҳои ваҳдат бошен, агар дар ҳамун комментара нависен ки Саудо ТВ бародар мо тамошо кардестем, бачакҳои ваҳдат ҳаминҷаем. шумораи ваҳдатиё зиёд боша, агар мо аз ваҳдат чикор мекунем? фақат зиёдтар навор мекунем. марҳамат, нашоти хона рақамҳои 1803 занг занед бача азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната масоати 3 сутиха. ина ҳамин хонача бояд чи дарҳол савдо карда шавад. дар ноҳияи шаҳри нав хона айни ҳол қарор дорад. 130 000 сомонӣ. бача 130 000 сумда ина ҳамин хонаро метонен чо кунен? ҳози занг занен. рақамҳои ахираш 88 82 аз номи канали Саудо ТВ. ҳози бара бихариштерӣ. инами хеле хона инами састаяни инами аҳвол савдо мешавад. як си абои фасон загӣ, телевизор зур загӣ, хулас маълумоти бештар оиди хона рақамҳои дастӣ 88 82 аз номи Саудо ТВ муроҷиат кунед. бо худохоҳ скидкатон мекунам бача азиз. наворои Саудо ТВ-ра фақат то охир нагзаронда тамошо кунед. лебои маркаи хонаҳо аст бача азиз. аз лебои ҷо астай. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. ана хона мана хона. ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румӣ. бачакош ҳамҷаен тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки секомната масоати 8 сутиха. ҷамоати фрунзе. Ҷалолиддини Балхии Румӣ 110 000 сомонӣ. 110 000 да ина ҳамин хонаро чикор мекунед? ҳози занг мезанед. рақамҳои 66 01 WhatsApp занг занед, рафта харидорӣ кунед. хоб ҷамоати фрунзе деҳаи хоб карабуре меган. ана ҳамуҷа обсвет ҳастай. нашод алиши варианто ба мошинам алиш мекунанд. ин хеле ба нарх 110 000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад дӯстон. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки секомната масоати 6 сутиха. ноҳияи Данғара, ҷамоати Ҷартепа, яъне ки маҳаллаи Шаҳбур бошад. ҳамин хел хуласта. ана хонара бинед, мана хонара бинед. гуфтем акай Автодубай бай хонара тамошо кунед. 170 000 сомонӣ. рақамҳои WhatsApp 40 80. замини обӣ мега. сердарахт. хоб муомилаи хубам нашоти нархш мешава. ҳозирашта 170 та кардестем. боз касе ки конкретни харидор астай ҳамун нафаро занг бизанен. мақсад маъқул шава, айташ омада бинен. ина марҳамат бо муомилаи хубам мешава.
ноҳияи Данғара, ҷамоати Ҷартепа ки Шаҳбурда қарор дорад. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, чоркомната, масоҳати 5 сотиха, хоб Гулистон, Қайроқум, Ҷайрухдаронда қарор доштааст. бо нархи 150,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бисёри бачаҳо менависанд дар аммо комментария ки Саудо ТВ ихели хонаҳоро шумо айчо мебинед, хеле арзонанд. мақсад мо ба хотири подписчикҳо меҳнат мекунем. ҳарчанде ки лайкҳоро шумо назаненам, мо баъри шумо хонаҳои арзон пешниҳод мекунем. яъне ки ҳастанд бачаҳое ки аз Москва, аз Русия тамошо мекунанд ба хотири чӣ? хонаҳои арзон. нашоти хона 150,000, 4 комната, масоҳати 5 сотиха бо муомилааш қатъӣ. ҳамсояҳои хуб дорем меган. хоб маълумоти бештар рақамҳои 307 WhatsApp занг занед. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, 8 комнатага, 5 сотиха. ана тамошо кунед. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Ҳаёти Нав, ҷамоати Қизилқалъада қарор дорад. ценаша мега 200,000 сомон мегем, боз муомила мекунем ша. ишам WhatsApp-аш, ина басинчара бидам бигишеринар. рақамҳои 88 87 занг занед. 5 хонаи садфоиза, 8 сотих замини масоҳат. ремонто Евролюкс просто зури бад. дидесен дар расм чӣ хелай. боз ҳавзи 35 тоннага ҳастай, страховкаи об дорад. дар наздикиш мактаб ҳастай. фақат касе ки мехара медроя инами хели ҳолат нами састани зиндагӣ мекунад. фасон кар ремонтшон кардан, касе ки мақсад мегира роҳат мекунад, зиндагӣ мекунад. ина худотон бо маълумоти бештарша ҳами рақамҳои 88 87 ҳами якада зангатка чахчах када бигирен ша бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонае ки дар ноҳияи Восеъ қарор дорад. бачакҳои Восеъ ҳамҷаен тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, 3 комната, масоҳати 6 сотиха. деҳаи Саъдуллои Шариф ки ноҳияи Восеъ, 170,000 сомонӣ. 170,000 да ана ҳамин хонара чӣ шумо метавонед харидорӣ кунед бача азиз. ноҳияи Восеъ, деҳаи Саъдуллои Шарифда қарор дорад. рақамҳои тамос 42 76 WhatsApp шон. хонаи фурӯшӣ мега боз муомила ҳам дорад. инами састани савдо мешавад. 170 бо касе ки мехара муомила мекунем. алиш мешава, алиш намешава, ҳеҷ чӣ нагуфтам бача азиз. плюс маълумот бештар аз номи канали Саудо ТВ занг занед, маслиҳат карда бигиред. чизе бошад дар шумо рӯй кунед. ранги ҳамин хонаҳои ҳамин акҳо реклама мегирем, фурӯшта мегузорем. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 180,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ин ремонта бинен, просто шумо дам бигирем бача азиз. ака камбудиш медонед да чи ай? камбудиш ҳамае ки як комнатаи 42 метри квадратиай дар 31 микрорайонай, ҳамиқа ки соколни этажай дар подвалай хона бачаҳо. ҳами ман намедонам соколниҳо беҳад арзонанд, чӣ камбуд доранд, ҳаяки худшон медонам бача азиз. рақамҳои тамос 79 78 телефони дастӣ занг занед, маслиҳат карда бигирен. ман бовар дорам ай ҳамаи навори ирӯза 5-6 та хона иншоалло савдо мешавад бача азиз. ирӯзашта 5-6 хона уже рафт. успет кунен, ҳар як хонара бо диққат тамошо кунен. маъқултон боша, агар кадомиш занг зада бигирен. мегзарем ба даҳумин квартирае ки дар шаҳри киҷо Турсунзода қарор дорад. бачакҳои регар ҳамҷаен тамошо кунен. дукомната квартира дар 12 этаж, 59 метри квадратӣ дар 3 микрорайон доми BE1 да қарор дорад. ина ҳами коробка састаяни савдо мешавад. шаҳри Турсунзода, 187,000 сомонӣ боз муомила дорад.
2211 ватсапшон аз номи канали Саудо ТВ занг занед. Дом мегад тех паспорт дора. Аслан доми 13 этажа, хона дар 12 этаж қарор дорад. ягон мошини арзонтар боша болои пул бутамега алишам мекнем. сабаби савдо кардани хона мақсад сумон дар кор савдош кардесем 1.87 3.0 нархш бача азиз. ина ҳаме квартира бояд чи дар ҳол савдо шава. мегзарем ба 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки 3 комната квартира. чанд комната? 3 комнатаи квартира. боз дар 2 этаж 70 метри квадратӣ ноҳияи ёвонҷонда қарор дорад. патсанакҳои ёвон ҳамиҷаен. тамошо кунен. 200,000 сомонӣ ёвон ба пеш. 200,000 ихелии хонара просто ма худам дидем кайф кам бача азиз. 3 комната мегирен, роҳат мекунен, зиндагӣ мекунен. срочно об свети доимӣ ватсапшон 4546. ина марама занг занем бача азиз. хоҳишай ҳаматон лайкора ҳози бизанен. ами ҳози лайк бизанен ки хафа мешам ба хотири пешрафти канали мо Саудо ТВ, ба хотири савдо шудани ҳамихели хонаҳои арзон лайкакои бепла бизанен. тугмачаи подписатсияра биҷиқанда зангулаша виса кунен. навори мо ба 15 дона ба 11 дона хона тамом шид. номеро барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира ва чизе боша дар ватсап рақамҳои 9997 рӯиш кунен. видеонавори фасон кунен ё ки суратҳои тоза бигирен, рӯй кунен. худо хоҳад навори баъдина рекламаш мекунем. видеои баъдинаи мо мошинои арзон мешава, баъди мошино бу хонаҳо мешава. лайка биҷиқ, зиндаву сарбаланд бош бачаи азиз. боқӣ дар амони худо. хайр дӯстон азиз.